هموطنان عزیزم و صلح و ثبات پایدار، وحدت ملی جاودانی و پیشرفت و آبادی راهزان آرزو می‌نمایم. бахшида ба солгарди 25-солаги ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар толори маркази хизматрасонии амири ҷамоати деҳоти ёваи ноҳияи бобоҷон ғафуров чорабинии амалии фарҳангӣ баргузор гардид ки онро раиси ҷамоати деҳоти ёва ҳасанҷон шералиев оғоз намуда қаблан аъзоёни ин ҳизби роҳнаморо таҳният гуфт. дар чорабини имрӯзе раиси ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти суд сатториён матлуба амондода, معاون رئیس ناحیه باباجان غفورov ترسونزاده دلارام، رئیس حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه باباجان غفورov انورزاده امیرجان، раиси ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти суғд саториён матлубахон аминзода аз солҳои аввали таъсисёбӣ ин ҳизби сиёсӣ ки роҳбари онро пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ӯҳда дорад ёдовар шуд. муҳтарам ҳозирин, ҳамсафони гиромӣ, вазъияти сиёсии охири солҳои 90 асри 20 талаб мекард ки мардум дар меҳвари як мафкураи созанда бояд муттаҳид карда шавад ва ба мухолифату даргириҳо фоҷиабор ки он вақт дар давлати азизи мо идома дошт ба он хотима бахшида шавад. ва чӣ хеле ки раҳбари муаззами ҳизби халқи демократии тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон қайд карданд, баъди таҳлили ҳамаҷонибаи вазъи сиёсии кишвар ва бо дар назардошти назару андешаҳои табақаҳои мухталифи ҷомеа ба хулосае омада шуд ки тарҳи ҳизби нави сиёсӣ омода карда шавад ки тавонад ҳизби ормонҳои мардумӣ бошад. аминзода матлубахон ҳамчунин қайд намуд ки рӯз ба рӯз сафи аъзоёни ин ҳизби сиёсиву роҳнамои миллат меафзояд, зеро имрӯзҳо мардуми тоҷик пайгири сиёсати пешгирифтаи сарвари давлат буда мехоҳанд баҳри ободии ватан ва зиндагии шоистаи мардуми тоҷик саҳмгузор бошанд. садоқат ба ормонҳои халқ ва соҳиби иродаву бомасъулият будан ду рукни асосӣ, яъне ҷавҳару меҳвари ҳизби халқи демократии тоҷикистонро ташкил медиҳад. ба ин маънӣ ҳизби мо зодаи даврони истиқлол ва оинномааш мардумӣ буда бо таъбири дигар дар асоси ормонҳои халқи шарифи кишварамон таъсис ёфтааст. зеро дар тӯли 2 солаи охир аксари мутлақи ҳодисаҳои муҳиму умдаи таърихи навини тоҷикистон бидуни шубҳа ба фаъолияти ҳизби мо, ҳизби ормонҳои мардум, ҳизби халқи демократии тоҷикистон иртиботи қавӣ доранд. бояд қайд намуд ки имрӯзҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии тоҷикистони соҳиби истиқлол бахшида ба ин санаи мубораки ҳизби халқи демократии тоҷикистон чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ гузаронида шуда истоданд ки ҳадафи ҳамагон тарғиби роҳи дурусти зиндагӣ ва пешгирии ҷавонон аз амалҳои номатлуб мебошад. дар вилояти суд теъдоди аъзои ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар давоми 5 соли охир аз 71741 нафар ба соли 2014 ба 144849 нафар омада расид. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки дар давоми 5 сол шумораи аъзои ҳизб як баробар, яъне 73108 нафар афзудааст ки ин беш аз 50%-ро ташкил медиҳад. муовини раиси ноҳияи бобоҷон ғафуров дар навбати худ аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи бобоҷон ғафуров ҳамагонро таҳният гуфта номаи табрикотии раиси ноҳияро қироат намуд. ҳамёрони азиз, ҳозирини гиромӣ, аввалан ҳамаи шумоёнро бо фарорасии 25-солагии таъсисёбии ҳизби халқи демократии тоҷикистон муборакбод намуда ба ҳар кадоми шумоён саломатию сарбаландӣ ва хонаи обод таманно намоям. ҳар як ҷомеа ба ҳадаф ва раҳнамоии худ ниёз дорад ки роҳи рушди худро мутобиқи он муайян созад. чунин ҳадаф бояд дар заминаи таърих, арзишҳо ва ҳувиятҳои миллӣ ташаккул ёфта ба воқеият, ниёзҳо ва дархостҳои қонунии ҷомеа ҷавобгӯ бошад. аксари афрод ва табақаҳои ҷомеаро дар атрофи худ муттаҳид сохта мардумро ба сӯи рушду созандагӣ раҳнамоӣ кунад. Саидумрон Саидов устоди донишгоҳи давлатии Хуҷанд дар навбати худ сухан гуфта қайд намуд ки имрӯз ҳар сокини ҷумҳурии Тоҷикистон новбаста аз миллат бояд баҳри ободӣ мулки тоҷикон самгузор бошад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарвари муаззами ин ҳизб ҳастанд. ман инҷа намехоҳам суханро ба дароза кашам, фақат мехоҳам он матлабҳое ки инҷа ироа шуд, он матлабҳое ки имрӯз
در طول قریب 1 ماه در قلمرو هم کشور مخصوصا در قلمرو ولایت عزیز ما با تشبث کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان با تشبث کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان در شهر نویاها 25 سالگی حزب تصمیم می‌یابد. واقعا حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان با راهبری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با یک نیروی استوار سیاسی تبدیل یافته است. مقام و منزلت و شهرت نمایان حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان از برنامه‌های سازنده، تدبیرهای سودمند کلی اعضا و ابتکارات راهبری آن منشأ گرفته اولیت رسالتش را برای بهداشت سطح و صفت زندگی ساکنان مملکت روانه نموده. баъди суханҳои табрикотӣ ва ёдоварӣ аз таърихи таъсисёбии ҳизби халқи демократии тоҷикистон ташкилкунандагони ин чорабинии сиёсӣ ву фарҳангӣ ба аъзоёни ҳизб сипосномаву туҳфаҳо ва дастагулҳоро супориданд. дар қисми фарҳангӣ бошад сайрондагони ҷавон муҳсинҷон аҳмедов, илёс очилов барои аҳли нишаст сурудхонӣ карданд. гулдухтарони атласпӯш бошанд бо ҷилваи ҳунар маҳорати хуби худ арғушт карданд ки ба омӯзгорону устодон ва намояндагони касбу кори гуногуни сокинони ҷамоати деҳоти ёваи ноҳияи бобоҷон ғафуров мебошанд хушомад. Қудратло Раматуллоев, Бароҷон Шерматов, Пайоми Рӯз.